салом, як хабар. ронандагони нақлиёти ҷамъиятӣ дар душанбе вазифадор шуданд ки то нимаи моҳи сентябр дар мошинҳояшон пост терминал дастгоҳ барои пардохти ғайринақдӣ ё валидатор насб намоянд, то мусофирон роҳгироро тариқи ғайринақдӣ пардохт намуда расид бигиранд. валидаторро худи ронанда мехарад, аммо ширкати ситикард онро насб карда хизматрасонӣ минбаъдашро бар зимма мегирад. нархи валидатор 2800 сомонӣ ва ҳаққи хизматрасонии моҳонаи он 30 сомонӣ аст. баъзе ронандагон аз ин тасмим розӣ нестанд ва шикоят мекунанд ки нархи валидатор ва ҳаққи хизматрасонии он гарон аст. аммо намояндагони мақомоти давлатӣ ва ҷамъиятҳои нақлиёти мусофиркашонӣ таъкид мекунанд ки ин қарори шаҳрдори душанбе аст ва бояд иҷро шавад. аммо дар баробари ин барои пардохти ғайринақдӣ вобаста ба тарифаи корти пардохтӣ тахфиф низ пешниҳод шудааст. яъне мусофирон метавонанд ғайринақдӣ вале камтар аз 2 сомонию 50 дирҳам пардохт кунанд. аз Зедмобайл миллионро гир ҷоизаи асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30 000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчи бозӣ бурднок шав. Зедмобайл роҳи ту ба сӯи миллион 1 қадам аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.